Бардор омад, ассалому алайкум, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Ихе мавзӯъро бисёр шумо назм мебинед ки чанд вақт шуд ки дар канал нестай ихе видео. Ну не то что ихе видео, вообще дар канал видео хела шид нестай. Бали ай сабаби аст ки мо дига проектҳо қати кор кардем камтарак ва бояд чиз дига ки блогерҳо ҳам монда мешаванд. Марҳамат бардоро ами видеое ки пешина буд дар канали мо, яъне ки намедонам ин видеоро чӣ хел видео бигӯем тарснок ё ки интерес ё ки ягон чиз, шумо номоненша дар комментария. яъне ки видео мешавад дар бораи интервью гирифтан аз инопланетянино. То кадом дараҷа ин интервью рост метавона боша, киҷош метавона фейк боша, киҷош чӣ боша, ирам бардоро шумо дар комментария фикрҳои худтона баён кунед ва мо ради интерес тамошо мекунем. мавзӯи мумкин бисёриёда интересни боша. ҳамин хеле видеои ҳастанд ки дар интернет гаштаистанд, номушон интервью аз инопланетянино, но ягон кас бисёри ора тасдиқ кардаги нестае ки и фейкай ё ин ки реалност. Дар интернет ҳамчун реалност мондагиай. Ва бардоро пеша видеоро давом дан як кӯтоҳ реклама ва тамошо мекунем видеоро. ҳаста канал бардоро дар YouTube бо номи Жилотиҷи ки инами хеле видеоро шумо метавонед дар ин канал тамошо кунед. Чӣ праздник боша? День Валентина. Ака чӣ мегуфта бошад? Ё суруд, ё шеър, ё рэп. Ҳой чашми ман ба чашми он пари чашм афтод. Чабригадило, бригадило, бригадило. Ака диловар. Ссилкаи канал дар подсказка ва дар описионияи видео ҳаст. Ва касе ки бардоро мехоҳад ки дар бурди ҷанговаро ё ин ки ягон намуд бозингар сумкорка, шумо ин корро ба ссилкаи дар комментарияи видео закри пичида метавонед бигзаред, регистратсия кунед ва дар бурди ӯ сумкор кунед. Агар шумо якум бор регистратсия кардаиста бошед, метавонед ки ба промокоди канал то 6500 рубла бонус ба даст биёред. ҳам ссилка ҳам промокод дар комментария закрепи шудагиаст. Бардоро дар мавзӯи инопланетянино, яъне ки мавҷудот ки дига сайёра бисёр темаҳо ҳастанд ва дар интернет ҳам бисёр метавонанд роликҳое бугарда ки баъзеҳоша мисол ягон ранги мо блогер бисоза, баъзеҳоша метавонад ки ягон кинокомпания бисоза, баъзеҳоша метавонад ки секретни службаҳо бисозанд. Реални боша дар секретни служба ва и кадр ба дасти ягон кас берун баромадагӣ боша. ира мо фақат предположение карда метавонем. Ози вақте ки видеоро тамошо мекунед, шумо фикротона бинависед ки ба гуфти шумо ҳамин видео чӣ гуна видео ва асли воқеиш аз куҷо буда метавонад. Дар видеои пешина буда ки ҳамин хеле видеое ки ман ёфтум доказатша ки ҳамун видео аз як порчаи филм гирифтагиае ки дар солҳои пеш тайёр кардагиае. Анаки иёша шумо бигин. Ва сар мекунем бардоро видеоро аз як намуд инопланетян, яъне ки ба назар мераса ки кӯдак шунай ё ин ки чӣ хеле ки меган инопланетянино аз модда баақлтаракан, значит ки беақл будиян, ё ки беақлан ё ки гудак шунай. Барои чӣ хотир ки ба ғайр аз оне ки ӯ гап задан наметавонад, просто овоз меброра ва вақте ки ӯро бо савол метан, ӯ саволодам мисол ҷавоб гардонда наметавонад. Ва ба ҳамин хотир ира мисол хе фикр дар борааш доран меганан, не ки вақте ки ҳамин одамо савол метан, мисол интервью ай куҷо мефаҳме ки забони инопланетянино чӣ гуна аст. Мисол мумкин ба дигар забонҳо гап занад, мумкин вообще ӯ ҳамин одаме ки интервью дад мумкин забони тара нафаҳмам. You feeling okay? You feel well? Can I get you something? Do you want a glass of water? лав задем бардоро. Яъне ки бардоро дар вақти ҳамин допрос ба фикрам ки и кӯдаки ҳамин инопланетяниноро бастагиянд, барое ки дар вақти охир уже бетоқат мешававу ҳуй карда намешавад. Ноз мебинем видеоро. Тарафи одамои интервьюгир чапалоқҳои инопланетянистически мепартояд. Don't breathe like that, it'll make you feel really strange. I'm with you, nothing's going to happen to you. Just calm down. Just try to relax, try and keep calm, don't tense up, just relax. I think you're getting a bit stressed out at the moment. Would you mind if I gave you an injection or something like that to make you calm? Should we try doing that? It won't hurt you at all. Just like a little bee stick. And then you'll be calm. бале бардоро шумо бовар мекунед да ё ки намекунед, и ман гуфтам ку интихоби ҳар яки шумо аст. вақти шумо худтон метавонед дар ин бора фикр кунед. Не ки ман дар як ҳайрон мешавам ки типаи инопланетянин одаме ки ай ӯ интервью гирифтааст, тарафи ӯ шаплоқ шапак кардааст. Шумо аҳамият ден ки овози ӯ одами интервью гирифтагӣ чӣ хел спокойние. мақсад ақаллан вақте задаистанд намегӯ ё ки мисол як овоз бояд биларза ку овози ӯ як тон қатъи рафтааст, гӯё ки
отдельный закадровый голос дар монтаж мондагӣ боша ё ки ҳамон одам дар пешӣ набоша. Ну я бор шумо тасаввур кунед масалан ин мехе ҳаракати ями кадеса шарап шарап шап десаиша у не спокойно гап десаи чихе кор мумкин буда метавонад. Мисол агар қатиҳ занг кардеса бача бегумшке мисол хай ягон камтарак аллахонӣ мекунӣ кохи. Ну иҷа слишком спокойни бадай бардора. Хай шумо метавонед фикротно дар комментария бинависед. Братон я чой меёрам ё. این ویدیو بردار در برزیلیا با نوار گرفته شده یعنی که افتر یمی ویدیو که این پلانتیان نیافته و از او اینترویو گرفته شده. البته که زبانهایی که در ویدیو گپ میزنن پرتغالسکی همین خاطر ما او را نوشیم مایت و یعنی پنیمه و در این ویدیو فهمیده میشه که مثل ویدیو پیشینه آدمی که اینترویو تیپا باید بگیره او خیلی спокойно نیست در اینجا بودم حیران شده в общем حیران شدن شده جه حقارتان رفته است چخیلی که اگون شبین حیران شده دو بردم ندم شنا میگم نو فهمیده نو خیلی و در اینجا فهمیده میشه که نمیدونم ایناپلانتیان یا اینکه تیپ ایناپلانتیان در یک стули пластмассы штеге ва дар наздики ӯ бо як саг ҷоки десаи тарафи ӯ видимо ӯ дома хун даште калай колони ва дар ҷои сеюм интервью ҳастае ки бо тариқи телепатия гӯё ки аю интервью мегиранд яъне ки мумкинае ки як хотири ӯ боша ки одамо овози инопланетяна тағйир дода типа натонанд ҳамин хотир ҳами хел мекунад мисол агар допустим бигирем фейк боша агар чӣ хеле айта овози инопланетяни сохта наметавонӣ ку гӯй биё хел мекунем короче типа мо ба тариқи телепатия короче овози якдигари ну то есть ки қатъи общаться кардесем намедонам ин хел варианта мумкин яъне ки дар ин интервюе ки ҳозир навбатӣ мешава чӣ хел инопланетяна мақсад мода муаррифӣ мекунанд сверхразумни существое ки ай мода чанд қадар баақланд ба гап зада наметавонам ин қадар баақла получается чандин ҳазор маротиба ай мода ё ки лавзи моро да ӯ фаҳмиданаш мақсад проблем не дар ҳолате ки қадар умния может да ӯ қадар умне ки ӯро меган мумкин як рӯз да ёд бигира лавзи моро не ки дар ин интервью и умуман типа гап намезана короче забон надора ай ҳамада чизи интересни ча мешава ки қадар умни существое ки ай дига планета ё ки ай дига измерени ба замин омада метавона ӯ пеш ай омаданаш фаромӯш мекунад ки забони ҳам давлата ва камтарак бифаҳма hello привет хай биё бишинем чой бихӯрем мисол ҳам чизо шояд азиёт кунӣ ку бояд мисол як тоҷикистон да бизанӣ биё бишинем бугантан нагири парони ҳамаро букушӣ бифаҳме ки биё бишинем чой бихӯрем давай чай попиём дар лос анҷелес як одам пайдо мешава ки мега ки ман дар яке аз секретни службаҳо кор мекунам ва он мега ки ӯ як записи дорад ки дар уҷа интервюи инопланетян дида мешава ва ин запис ай ки ҷо ба дасти омад ӯ мега ки аз ҳамун секретни база дыздидагиай аниқтараш аз зонаи 51 ва дар ин кадро хуб дида мешавад ки дар вақте ки инопланетяна допрос кардаистанд дар комната свет куштагиай торикай ира ба ҳамин хеле фаҳмонданд ки инопланетянин рӯшаниро хуб қабул карда наметавонанд савол ба миён меяд ки все равно дар рӯш свет дохтаистанд ку барое ки агар полни букушанд ӯ намебинам узи вообще то есть ки мо ӯро намебинем дар камера хеле информатсия аст инопланетянин рӯпарӯи одами штагие ки аю интервью бояд бигира ҳардушон чақчақ кардаистанд ва дар хона ҳар гуна приборо мондагиай яъне ки ин приборо ба приборои медицински монандае ки ҳолати ҷисмонӣ ҳамин чира следи кестан бигем мешава ва Виктор яъне ки ҳамн одаме ки гуфт ки ман аз секретни службаям мега аз ин тараф вайниё истодагиам дар ҳамин комната ва ҳам хел ҳолате мешава ки ин ҷондор хича хела ғайриёддӣ нишон метаҳад намедонам аз чӣ хотир мумкин домахӯл намешавад ки ӯро допрос кардаистанд ва тамоми ҳамин вақт мо дастои ӯро намедидем барое ки маълумае ки ба фикрам бастагиаю ва ӯ хича хела бад ҳис мекунад яъне ки вақте ки ҳаракаташ дига мешавад пеши ӯ духтуро миянд ҳамин хотир мешавад фаҳмида ки ҳолати ҷисмонӣ ӯ бад мешавад ва як намуди мешавад ки гӯё ранги ӯро припадка қабидеста боша
аз даҳанаш об меравад. Духтуро миян дар чашмаш дар даҳанаш фонарик медоранд ва даҳанаша тоза мекунанд, ба ҳамаи кадр ба поён мерасад. Либо инопланетянин ягон припадка дора, либо намуди одаморо дид ай бези бишонад дили шурид ёки пат ягон наркоман. Ин навор бародаро аз соли 1950 гирифтагиае ва ҳамаи корро рух метаҳад. Бале бародаро, бо дар зонаи 51 ва дар инҷа мо мебинем дар навор ки як существоеро бурдеистиянд ки ба намуд, бале ҳамун намуд черти лицое дорад ки ҳамаи мо ҳамчун инопланетянин мешиносем, ҳамин намуд суроби рура. Ва ози пеша навора давом дам, дар ҳаминҷа як камтар ҳайрон мешавам ки то есть мада интереснее ки киноодам ҳаме хелае, ҳаме инопланетянин дар киноам ҳаме хел нишон дода шудагие, дар хел видеоам ҳаме хел. Вопрос дар инҷа меояд, киноода ҳаме хел образ аввалин пайдо шудагие ё ин ки дар ин хел корои типа секретни ва хел чизо дар комментария бинависед. Агар ки изначально ҳаме хел образ дар кино баромадаги боша, получается ки ҳамаи видео фейк ай, не ки агар аввал ё баромада боша ва баъд айрӯи ё образ карда кино кардаги бошанд, яъне ки бовари бо дар ин навор бештар мешавад. Дар ин навор хуб дида мешавад ки мисол существое аст мисли одамвори ай дасташ бурудесиянд ва по размери худаш либос духтагианша то сарпӯша ҳамаша яъне ки покиза пӯшондагиянд. ва бале ози бисёриам мумкин фикр кунанд ки и одамай ҳаме хел либос мисол блош кашидагиянд. И як девонагӣ мешид ки бале именно зона 51 ва бигиранд дар одами оддӣ либоси инопланетянин пӯшонанд. Савол дар инҷа меяд ки ба кадом мақсад? Бо як чиз дига ки агар ки либосам пӯшонанд, дар инҷа ози мо крупни кадр мебинем ки поша хе меҷумона инопланетянин, мисол ки агар ҳамун рӯи либос кашидаги бошад чӣ хел уметона ки ӯро биҷумонад. Ва агар бош ҳамаи кор дар зона 51 ва зона 51 бисёр одамода машҳур ҳамчун ҳамин хел зонае аст ки дар уҷа существо аз дигар сайёраҳо ва махсус секретни чизоро тестировать мекунанд ва ҳамин корам бо дар ҳамун ҷо мақсад бисёри ба совпадение шидааст. Агар дар дигар ҷо мебуд, возможно ки мегуфтем ягон саҳна, ягон спектаклай ҳамин хел кардиям, не ки ҳамаш дар зона 51 ай. Чӣ мегӯед дар ин бора? Дар комментария бинависед. Ва варианти дига ки мумкине ки барои чӣ либос пӯшондан ки офтоби мисол рӯшании афтоб ёки рӯшанӣ ёки мисол ҳамин пагодаи мо мумкин дар во товурӣ нагира, барое ки дар берун гаштеста ку. Ва яъне ки ин видеоро пайдоиши ҳамин инопланетяне ки дар ҳамин видео аста чӣ хел мефаҳмонанд. ҳамин хел хабар буда ки дар пустини Калахара ҳамун вақт як космический корабль авария кардаги буд ва дар ҳамун ҷо ҳамиён дар натиҷаи ҳамин биромадан ки дар замин мондан короче говоря. Ва мисли видеои пешинаам мақсад и гап зада наметавона бо махсус аппаратҳои телепатически мақсад фикри ӯро типа мисли ӯро мехонанд. ҳама хел бояд ки қатъиёи интервю бигиранд ва дар вақти интервю гирифтан бо ҳолати ӯ бад мешавад, бо духтуро миянд даиҷа вобшин бо интервю қатъ карда мешавад. Чӣ ба сюжет покза якхела шид, ранги видеои пешина ушам ҳама хел шид ва дар вақти интервю и инопланетяно хичона бад ҳис мекунанд. Мумкин аст таъсири ҳамон аппарати телепатия ё ин ки и фейкай.